ҳамдиёрони азиз салом алейкум. имрӯз 29 майи соли 2025 мебошад. қарор дорем дар гелоздори деҳаи Чорбоғ, ноҳияи Варзоб. ба шумо гелоси валаверо нишон медиҳам. одатан валави кам мебандад, лекин одатан кам мебаст, лекин хеле ки ман мебинам ин кам набастааст. ва калибрашро мебинем. даҳни бақлашка ёб якта. даҳни бақлашка. ҳозир калибрашро ҳозир ҳамина мо калибро чен мекунем. даҳни бақлашка 3 мм аст. хай ина танаша бинед чӣ бастагӣ. ҳамин кунда қатӣ пур аз гелос бастагӣ. кайн даҳни бақлашка мана ин чиндемо даҳни бақлашка мемонем. 30 мм мана дар ин бақлашка истод. мана дурун ба дурун лекин намегузарад истод ҳами хел. яъне ки 3 сантиметр 30 мм. ин нишондодаи дараҷаи олӣ аст. валави ва бисмиллоҳи раҳмони раҳим мечашем, мебинем чӣ хел аст. яш майда нашо мебинем. беҳтарин гелос мебинед. тани ҳамин навдақати урра када баста рафтааст. ин одатан дар таги навдош мебандаданд ки акай ҳамза ҳозир истед ваягири дасти манаги дасти бо мегузарем инашта инашо бинед чӣ хел бастаги аст. ман ҳатман имсол аз инҳо пайвандашро мегирам ва ҳатман пайванд мекунам. нархи инро ман намедонам, медонаму намегӯям. ҳоли баъи то қимат кади гуфта. нархи дар бозор худаш қимат аст. ман намегӯм чанд. мебинед. бачаи ман барои бо хона меҳмон гелос овард 30 сомонӣ ва сифаташ аз ин паст буд. ҳамдиёрони азиз, гелоспарварӣ ин яке аз самтҳои сердаромадтарин аст. ҳаба писта намебарояду, лекин инаша бинед. машоаллоҳ. инаша бинед. ҳамин сорти валави, навъи валави, навдааш хам бошад, дар навдаи хам бисёр мебастааст. лекин дар навдаи баланд боло рафтагӣ донааш калон мешавад. ака ҳамза навдаи баланда дона калон мешавад. дуруст? ёки хам аст донааш майдатар мешавад. донааш майда мешавад. баъд хам бо ба сифат мешавад. дона баланд бошад агар, лекин кам мебандад. ҳамдиёрони азиз, ростшо гӯям, ҳамин валави ҳамин хел гелос доданаша ман якум бор дидам. ки валави бичи сердца ҳамин хел гелоста. бинед. то рӯи замина гелос бастагӣ. ина бинем. бардорем да. бинед. ин гелосҳои Чорбоғ, гелосҳои Варзоб. гелосҳои зодгоҳи ман. бинед. ина профессораш Фаридон. профессори гелосҳо Фаридон аз деҳаи Чорбоғ. бинед. хай ҳамдиёрони азиз, мана ҳаминҷада ҳамин навда 1 кило доштагӣ бошад, марҳамат 20 сомонӣ ҳаст. ҳамин халем 20 навда бошад агар 400 сомонӣ. бо ин тараф мегардем. ака ҳамза кани нишонте. ина таги барда пурай. таги барда чӣ хел бисёрай.
حتما من از این قلمچه ها میکنم و فروش میبرم. ببینید این خل بستن رو من بوری اول میبینم. همدورین عزیز در پناه خدا باشید. یگان که بگفتنی باشد نسبتی باغدار و باغدار و گیلاس پروری فقط سخنی خوب گوید. سخنی بد به هیچ کس در کار نیست. در پناه خدا باشید. خدا نگهبانی هر یک شما باشد.